аз сабаби пай дар ҳам бисёр истифода бурдан общественный транспорт барои баъзиҳо мисли як қисмати ҳаёти шахсии худшон шудагиа. Агар ки нафаҳмед ман чиро дар назар дорам, то охира видеоро тамошо кунед, ҳатман мефаҳмед. Аз марде ки салони метроро хиёли пляж карда сар мекунем, то занеро ки дар салони самолёт ё газани мазза мекунад. Хай, саломатӣ гарави чӣ хеле варзиш гарави саломатӣ. Ҳаман салом алейкум бардорои канали Асим Шарипов аста. Имрӯз тамошо мекунем ҳамроҳи шумо шахсоеро ки общественный транспорта аз хонаи худшон фарқ карда наметавонанд. Дар сари ё чӣ рух метавад ман намедонам. ва бардор ба мухлисои ҷанговар бозингаро гуфтанем ки шумо дар шуғли дӯстдоштаихтон метавонед сум кор кунед ва вақти худтон беҳуда сарф накунед. Агар ки шумо гӯдат карда битонед кадом ҷанговар ё кадом бозингар дар бой ё ин ки дар бозӣ дар пеши истодаш бурд мекунад, шумо метавонед дар тавонои худтон сум кор кунед. Ба ссилка дар комментария буда бигзаред дар сайт регистратсия кунед, бинед ки ба наздикӣ ки бой дора, ки бозӣ дора ва дар вақти поли регистратсия кардан фаромӯш накунед истифода бурдани промокодро ки ба ёрдами промокод шумо метавонед то 6500 рубла бонус ба даст биёред. В зависимости аз суми мондагитон. Ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепить шудагиаст. Лайк, подписка, рафтем. Албатта метро як транспорти зеризаминӣ хеле ҳам хубе ки бисёр мушкилотҳои одаморо осон мегардонад ба мисли пробкаҳои рӯи заминӣ. Не ки одамо бояд маънои калимаи общественниро бифаҳманд, яъне ки барои як татоқа не охӣ, и барои ҳамаа. Хайне ки аз як тараф фикр кунем, удобнаем бардоро. Мебандинем хеле латара, гамак мекунӣ, бо поезд тормоз кардан бо исус качаца карда мера. Я чочаки дига бутанша. Бисёри халқи урусо общественный транспорта дузах меган. Ана акрун ма мефаҳмам ки барои чӣ хотир. Нахо дар дуруни мошин хати барай. Ва метроро бо як кори дига даҳшатноктар мекунад ки вақте ки меган ки метро дар таги заминай ва ты хай мегӯй хай дар таги заминай чӣ гап не ки вақте ки вориди вагон мешавӣ ине хесурата мебинӣ. Уже камтарак фикр мекунӣ ки памперс харидам нахаридам. Часпика, яъне ки вақте ки одамо аз кор мебуроянд, вагони метро полни прай, одамо рост истодагиянд, ай дихта боша, поша дароз кардагияй дар ҳар ду сидени ва видеои ба фикр маро тамошо дора. Не, ну агар серьёзно бародар, чӣ хел ты метавонӣ ки ҳам хел бишини пота ти дароз кунӣ вақте ки дар пешти одамо рост истодагиянд. Ман мебудам агар линго шавус мепартофтум мешитам. Шумо боша чӣ кор мекардем бародар? Фикротон дар комментария бинависед. Ҳам хеле одам адат дар болош мешини, дига хеле намешинанд. Бисёр одам ба хотири вежливост ягон одам агар хонашон биёяд меган ки браҷон хита мисли хонаи хит иска. Илтимос бародар ҳамин одам руша ба ёд бигирен, агар ки хонатон омад наген ки хита ранги хонаи хит иска. Нахота дар дуруни вагони метро капае ки барои ҷангалай букшою дар дуруни ӯ бишинӣ. Шукрона ки алов накард янозӣ. Бале меган ки агар свети тиём небоша дар торикӣ наметавӣ. Не ки шарт нестае ки ты муҳота бусӯзонӣ то ки тира бинанд. Ты дар бораи буш фикр гӯ буш ҳози мӯи ты месӯза вес вагона бу мегира. Ай лайфхак барои ҳама. Не, ма дар назар надоштам ки барои турбара қабидан шумо бояд бирен качат кунед махсус ҷоҳотона. Не, ҳаракат кунед ки турбара аз болои болош биқапен ё ин ки баъди ҳар як қабидантон дастотона ба антибактериални салфетка ё ин ки спрей бушӯен. Ҳам лайфхаки якума даришам меге мешава хай. Дастотона бушӯен бародаро. Барое ки мисли ин ҳамивори одамо фикр мекунанд ки транспорт толка барои ӯай. Духтар ба пойафзолои ҷазириш дар болои сидени шиштагиай. Намедонам ӯра чӣ маҷбур кардагиай бояд поша бардора, хатя дариҷа дар кор нестаи кор, не ки ба он нигоҳ накарда ки дар болои сараш надпис задагиай ки поотона набардорен. Ай бардоштест. Одамо ҳамроҳи мусорка дар вагони метро рафтесиянд. Тасаввур кунед бародаро ки дар уҷа чӣ намуд буай. Чӣ хел ту одам метавонӣ бошӣ ки ҳамин хел чизҳои гаронбаҳои хита дар метро монда барай. А какого хрена? Гармии тобистон ва як гарении ки як бора 5 та ҷои нишаста зайнид кардагиай. Хай дар видеои пешинаш духтар буд поша бардоштаги буд дар болои сидени монда. Ото мардаки бугӯ куҷо мебардорӣ? Чӣ хеле ки дар аввали видео тамошо кардем бисёри одамо Чире ки дар аввали видео тамошо кардем, бисёри одамо вагони метрора мисли комнатаи квартираи худшон мекунанд. Не ки всё таки мисли комнатаи квартира, мисли ҳамом неку. Ба фикр мекори ки шумо дидестен ки дар метро рух додестай, одами нормални ҳатто ира дар ҳуҷраи оддиш намекунад, балки дар ҳамом мекунад. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд дар общественный транспорт барои порядка следит мекунад кондукторо. Дар ҳолате ки худи кондуктор ба ин кор машғул боша, ай пассажиро чӣ интизор шем? Адари вагони метро боша, и бача сарша шампунқати шуштеста, ки дар ҳолат миёнаш ба як полотенцаи сафед маҳкамай ва дар баданаш майкаи таҳпӯшай, а дар пош боша пойафзоли хонагӣ. Мада интересна шуштани сари ӯ нестай, мада интересна ки вақте ки ба шампун хаф мекунӣ, дафигаи болши ов дар корай. Ова ба фикрам аз куҷо меова, ё ин ки баршта шитаги дар сараш туф мекунад. Деки гарчанде ки ғайриёдӣ на то ба фикр мекунам ки пранка. И шахсе ки креветкаро дӯст медора, бояд ки тамоман запреташ кунӣ ба дуруни общественный транспорт дар омадана, ё ин ки тамоман запрет кардан накорай, дар берун нагарда бояд. Бардора агар дар ҳамин ҷа ягон кас дар гапи ма грубиам бираса, ин ҳамин намуд одамое ки баъди худшон мусор мемонанд мераванд,
من قد خر شومشون میبینم، شما را نمیدونم. شما میتونید فکر ریختن در کامنتاری بنویسین. فرقیت آدم از حیوان همینه که آدم بعد خودش باید تازه کنه. بله، چیزایی که از ما در ویدیو وانا میخریم برادرها. من نمیدونم درباره چی گپ زنیم. سیگار کشیدن در جای جمعیتی یا اینکه پرچوسکایی خیر میبخشیم. اینا وجه خدا نکزد کردگی. دبر پرنسسا چا با جای زونتیکش میتونیست که ده کسی دیگه بشینه. نه که خیر پرنسسا چای کو. نه که رفتاری را فهمیدن ممکنه برای چه خاطری که در بالای واگن زیده است با فکرم که یک کس دیگه خواه و این کار برای او کاری عادی میتونه. و چخیلی گفتیم درس دینی بالوگی یک کس دیگه خواه. بله باردارا. نه که این دیگه ویدیو خطیا فسیرانو همو کار میشوه. هنگامی که شخص اگر آدم گفته بتونه مثل خانه و چش در سیدنی общественный ترانسپورت روز میکشه، دیگر پاساژیرها میگن که متهم برادر ما هم بلیط خریدگیم، نرمال بشیم و ما هم بشینیم. و او گشته در جواب میگه که ما مونده‌ایم. او خای مایل میمرین از کتاب دوزی. در این حالت برادرم ما میفهمم که همین آدم از استاوید کنم تو که موسرای پرتوفتگیش بلسه. شما چی در کامنتاری نویسید. خیلی نسبتی خیلی آدماش گپ زنین که همه خیلی آدماش نسبتشون شما چی میگفتین؟ چسبیکای درونی واگن اتوبوس پری آدمای ای یک قولشه در بالای دو تا سیدنی موندگی که پاکای و شیشگی ان دایا تشبیه نمیشکسته باشه. کارهای جسمانی برای سلامتی خوبه، نه که معنای اون نداره که باید در واگن общественный ترانسپورت با کار مشغول شه. که پاکوی خیلی کرده است که خواهم ابدونه که ما پروست لینیوی نیستم که خیلی بوزبالای، ما در اصل آدم ورزشیایمو خیلی چکنیم نشیدستم خراب. رشته برای دندان تازه کنی خیلی هم برای سلامتی دندان خوبه، نه که در این خجا ناخی. با فکرم در سری هم خیلی فکره خیلی سری ما کلا در общественный ترانسپورت ما ممکنه سیگار کشیدن وگرنه دیگر کار چخیل میتونیم فهمونیم. با کدام عقلشو فکر کرده یکی دیگرو دا ممکن است سیگار کشیدن در общественный ترانسپورت و ما ممکنه. و بارداره یک رکلامچای کوتاه کسی که در روسیه قرار داره و میخواد با یگان جایی بره که یک چند مرتبه از اویلی که روسیه بیشتر خوبتر کار کنه، مرحمت بارداره نمره که در روی اکران است تنها واتساپ دارن. التماس بارداره دیگه چیز نه، تنها واتساپ میتونین با واتساپ علاقه کنین. پیشنهاد جای کار است در پولشا، لیتوا و یوژنی کره. با همین نمره علاقه کنین شما را برای جای کار، برای جای خوب و چی نمود ویزا گرفته رفتن یاردم میکنن. ای با فکرم در وقت کرانتین لایف هاک یاد گرفت برای رعایت کردن مسافه بین همدیگری. اگر که در خانه خوراک نخوردیم گرسنه با بیرون برآمدیم چیکار میکنیم؟ مترو دا میخریم. ایو که بیا برای استولی کلانتر میکنیم. دیراجدنی دارم کو براتورا زنگ بزن بگو که در کدام ودکات جمع میشیم. مردک در واگن مترو کتاب خونده است که چه خیل عروس توغری کنیم در واگن مترو. برای اچکاری ما هم قدر گفتنیم که یکمش کتاب اوسو پارتو، دیمش که یک بار با طرفت بگرد نگاه که دیبیل ای کادرایی که دست این سیدوشکا تیت پیتا ایرا ساک کردگیه. خیلی معلومه که ساگا کی تربیت داده. برسی، جینز، کپکات، تلفن، پچاق‌های پیسته‌های خوردگی در تگ پا. ما دایش حیران نمیشم. در اوش حیران میشم که چی با آدمای در اطراف بوده یک از با اونا میگن که پیستا تا بجق دختر باشه در حالت پرداخت کردن یک جای نشست 4 جا را زینید کردگیه. نه من نسبت یگان پرتنزیا ندارم، پروست همین را گفتنیم که خیلی براش کافتم نیوردی و در پشت اتوبوس میزدی رقم دومتا میکوچیدی پولنی. باز بسیار آدما میگن که ناگلیان آدمی بیرو. انا درجه بیروگی را شما تماشا کنین برادر. اگر کسی که نفهمیده باشه او بغیر از اونی که پریاما با پشت افتیدگی خچا در آینه تماشا داره که چه کنم مخما بینم ما کجا باشم نتوفته استم گفته همه کار رخ میته در دهنی دری واگن. یعنی که اگر آدمو بخوان که ببراین یا که بدراین نمیتونن. این چرس خودش همه را پروپوزیت میکرده باشن. خراشو نو جای چرس خود پروپوزیت کردن با فکرم دهنی دری مترو نیست که راه درازه خیبه اخمونه هوی کنیم. یک افندی است که باردارو سه رفیق مویچای تیلوی را میوان ده تاش خویش میکنه سهمگیش میگه خویش که سهمگیش میگه که خویش ما که خویش دی تای پیشنه اجرا نشوه. اگر که هم مویچای تیلوی دستی ما دمیزد ما میگفتم که خویش ما همیه که بندای دستیم بکنه تو که دیگه ای کارو نکنه. برادر شما یک بار ابسوردی حالت تماشا کنه که من میفهمم که اگر که آدم مونده شید و در واگن مترو خوابش بره این دیگر حالته نه که این آدم خوای ادیولو پادوشکا قتی از اینجا بر میآید که او سپیشال ادیولو پادوشکا آوردگی تو که خواب روا. نسبت چی بگم خیلی شما در کامنتاری بنویسین. من ایش نمیتونم تصور کنم که چه خیل وان را داخل واگن کردگیم و درونی او پریخه хорошо хай грузчик прусчик мрузчик чирусчик قطی کردن نو همه به خاطر چی скорее всего пранка یا اینکه یادمام شزانوت یا رنگ دیگراش. یا لایف هک برای آدمایی که بیشتر در общественный ترانسپورت ها میروند. اگر که شما بخواین همه وقت برای شما در مترو یا اینکه در اتوبوس جای یافت شوه همراه خودتون استولتون بگیرین. تا این وقت ما بسیار کارهای غیر عادی در داخل واگن مترو دیدیم. نه که شما تصور کرده میتونین офисный планктонора که استولچیکاشون در داخل واگن مترو برآوردن و یک
ягон кору бори зада чаи ки шефшон гуфтагия иҷро кардесиян ё ин ки мумкина баргишон шефи дита баргиё боша ва ҳамада интересниги чае ки о то вагони метро омадана ҳамаи майда чайдашон чӣ хеле овардагӣ бошанд кастон бурук галстук ва тай каш дар раскладной стол ҷаҳон пеш рафтестай неки одамо не дар общественни транспортҳои нав порти USB барои заряд мондани гадҷетҳо анеки одамо ура жвачка пур мекунанд мақсад хай пешрафти технология маъқул нестай харқати бира наход ки ё барои пришои рӯшона кафондан дигар ҷо наёфтанд ба ғайр аз вагони метро ё ин ки ба фикрам рӯпаруш ягон духтар шиштагиарест ки мега биё ман наракта мекафонам ама тин мешава дар круги рафиқо хобам ширинае фарқ надорад ки ӯ дар куҷое агар ки шумо бештар одамои ғайриоддӣ ва одамои девонаи ҳар гуна кишварро диданд бихоҳед ба метрои ҳамун кишварро бирен дар санкт петербург шумо ин хел манзара хоҳед дид дар эскалатори метрополитени ба номи Ленин ин хел кадрорам вохӯрда мешава неки ман қадар фикр кардам наёфтам сабаб шакира чӣ маҷбур карда то ки ихе поза беста мумкин ихча ба Ленин монанд кардани бошад неки охи Ленин ихели истодагӣ нест чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам агар одамоеро ки диден ҳамин хел дар ҷои дикас шитагиан дар болошон бишинен ва ба фикрам ки ҳамин гапи мара инаи холашка шнавид респект бишин нахез станцията гузаштиам нахез бале ма мефаҳмам ки кӯдако ақл надоранд ва вона мефаҳманд ки хӯрока дар ҷои общественӣ партофтан и кори бадай но волидайни кӯдак ақл надора магар кӯдакоро ҳам хел тарбия метаҳем ва баъдан ҳайрон мешем ки чаро ҷавонои ҳозира бетартиб мешаванд агар ки бихоҳӣ тамоман хита дар дохили бозӣ ҳис кунӣ биги игравои приставката ва период вагони метро барои чӣ хотире ки агар гонка кунӣ те ҳис мекунӣ ки мошина дарафтестай вақте ки хиёл мекунӣ ки ту фариштаӣ не ки ай ҳама муҳимаш дар ин ҷае ки хиёл мекунӣ вақте гочат мега ки басе дар хона шиштан бозӣ кардан ва ту меброи дар берин автовай дар вагони метро бозӣ мекунӣ осторожно двери закрываются ин ҷумла хеле маънои чиқир дора не ки аз сабабе ки имрӯза одамо ҳама дар гӯшашон навошникай ин ҷумла барои ӯ як ҷумлаи бемаъно шидагиай ва агар намехе ҳолат дар ту рух бута кофе дар дуруни вагон мона ва хида дар бери баъд мефаҳме ки ин ҷумла маънои хуб доштае маънои чиқир доштае ва марҳамат тамошо кунем бардор ки чӣ гуна феминисткаҳои Нью-Йорк мубориза бурдан бар зидди мардои беру мардое ки поҳош натид мекунанд дар ҷои дикас мешинанд ин духтар дар ҷои дикас шишта пиёз реза кардастае дар ҷои дикас шиштанаш бале фаҳмое ки мардое ки поҳош натид кардан мешинанд ура дар назар дорану пиёз реза карданаш гӯё ба гуфти худшон бӯе ки аз тарафи марди арақолу мебарояд не ки ҳамаи хубае ки аз тарафи феминисткаҳо бароса кардан дар бораи мардои беру ане ки нисбати занҳош ки бароса мекунад ин одам хича дар вагони метро ҳамин қадар ором ҳис кардагиае ки рӯш сирх нашида бӯи атри хича дар вагони метро баровардагиае ман дар ӯ одаме ҳайрон намешавам ки аз беругиша ҳамин кора кард ман ҳайрон дар инем одамои дар бараш будагӣ мешавам ки чӣ бинёшна ҷиқидиян хабшиштиян қарз дорен аю бихезен вагон авикне партоин шуда бере бале пеш аз видеои пешниро тамошо кардам ман фикр мекардам ки бача чӯбак ба противогаз дар омадаи дуруни вагони метро да шита ягон беақлае не ки баъди видеои пешниро тамошо кардан мефаҳмум табратан запас дори ягон тай дига бо яке ман ҳам рафтам бите а яке дар раҳ гишт намонум вақте ки ба ин видео нигоҳ мекунӣ фикр мекунӣ ки дар асл дунё ноҳақqa ё ин ки одамо бисёраш дибиланд дар ҳолате ки як кас бечора рост истодагиае пош пои мавори қоқ ба азоб дар пои худаш истодагиае як кас дига дар ҷои ду нафар шитагиае дар дохили вагони метро ҳам шлагбаум мешава бале ӯ ба ақл мешид ин кора намекард не ки беақлии ӯ як плюс дора агар ҳамин хел ҳолат диден гузаштанда ба куни телефонтон сахт аз сараш бизанен вақте ки хес пейдо шид ихе мегарди нигоҳ мекунӣ типа гӯё нафаҳмидаӣ бага сарима дазадӣ мегӯй телефон дар кисаам буд случайно шида ӯ чӣ хеда казад мекуна случайно шида бахай хез разбор кард мегӯй пад мемри соз бишини охи хонаи оттатай вақте ки ягон заказ гирифтагии оиди аранҷировка ва срокош наздик шидесай наметавонӣ буд карда муҳимае ки хитай даст натӣ чӣ дар корае ки ба хотири гимнастика кардан суб барвақт бихезӣ биза ховта бигӣ все равно дар вагони метро бекори ку ба дар ҳамҷа гимнастика мекунӣ не ки фақат худо бигӯ ки ягон тоҷик дар пешат набоша вагарна ҳамин упражненият наоборот мешава барои мард ба фикрам тамоман фарқ надора ки ӯ дар кӣ ҷо қарор дора ва нисбати худаш ягон комплекс надора хай чӣ прессам надошта бошам зато як кубик дорум ку пасентру ай ҳолат боша рух додагиай дар раиси авиакомпанияи Air France як дихта нисбати як мард шикоят мекуна ки ӯ парвози 12 соатара танҳо ба шорти хонагӣ гузарондагиае ин одам аз Париж то Лос Анҷелеса худша мисли дар хонаи бибиш ҳис кардагиае ба тамоми маънои ин сухан дар ҳол пеш аз оғози парвоз ӯ брукша меброра наскиёша меброра ва рост худша дар кресла мепартоя ором мисли ки озиям асазнат накардагиае ки ӯ дар хонааш нест ӯ дар самолётае ва дар атрофи ӯ дигар одамоанд албатта
албатта кор намефурад духтареро ки ҳамроҳи ӯ 6 дақиқа буд ва якчанд расм гирифта дар интернет паҳн мекунад. Аз ҳамада ғайриоддигиш чие ки ин суратҳоро пинҳонӣ намегира. Ин одами тайтурсик аз суратҳо дарак дошт ва мега хай чӣ сурат. Вақте ки мебина намешава ба бортпроводница муроҷиат мекунад ва бортпроводница мега ки бигзар дар дигар ҷо бишӣ. Баъдан ӯ мепурса ки бигзор ӯ бурукша пуша. Бортпроводница дар ҷавоб гашта мега ки ӯ ягон қонуна нарушад кардагӣ нест. Ва ҳоло бародар дар инҷа кори ғайриоддигии мард тамом намешава. Пассажире ки ҳамроҳи шиштагӣ буд аз ӯ хоҳиш мекунад ки гитараша ки дар багажаш дора бароран ва гитара бинавозанд. Албатта ӯ рад мекунад. ва қариби ба ҷои дар кориш расидан ӯ либосоша абрадна мепӯша ва мефарояд. Ози бисёриҳо ҳайрон шуданд ки чаро ин гуна рафтори ӯ ягон қонуни дохилии ҳавопайморо нарушад накард. Бардоро любой пассажире ки хидаш ё ин ки ягон багажи ӯ хатар дора барои безопасности шахсҳои дуруни самолёт ё ин ки хиди самолёт аз рейс фароварда мешаванд. Ва чӣ хеле ки шумо бибинед коре ки ӯ кард бурукша кашид бировард ягон бехатарии ҷисмонӣ надорад, не ки морални дора. Аз рӯи одамгарӣ нестам ман фикр мекунам, гарчанде ки хатари ҷисмонӣ ҳам надошта боша. Ин духтар ба фикрам саростима аз хона мебарад ва фаромӯш мекунад ки упражнениҳои йогаша дар хона бикунад ва маҷбур мешавад ки дар дохили самолёт анҷом бидиҳад. Ҳангоме ки ӯ ба ин кор оғоз мекунад, пассажире ки дар рӯпарои ӯ нишастагӣ буд дарҳол телефонша бароварда албатта ки ҳамаи кора ба навор мегирад. Дигар пассажирҳо кори ӯ духтара қадар хуб намепазиранд ва одаме ки ин кора камера карда иста буд ӯ мега хай ничего страшного, ба фикрам ки ӯ мардак буд. Чӣ хеле ки шумо дар ин видео тамошо кардаем, вақтҳои охир практика кардани йога дар обществени транспортҳо популярне шидеста. Бисёриҳо тарафдорӣ мекунанд ва мегӯянд ки ӯ спортсменанд ё ин ки мега хай монда мешаванд, йога мекунанд, камтар хичона ҳуй мекунанд, а баъзиҳо мегӯянд ки ин не, ин ноҳурматӣ нисбати якдигария. Ва бародор шумо дар комментария бинависед ки аз ҳамада корҳои ғайриоддие ки шумо дар обществени транспорт дидагиен чӣ кор буд ё ин ки мумкин ихтимол кардагӣ бошен. Хай қулишен. Амада хайр то видеоҳои оянда.